Дуруд мефиристам ба бинандагони азизи Радиои Озодӣ, ба ҳамаи онҳое, ки пайваста моро тамошо мекунанд ва дар ин субҳи барвақт низ соати 7 бо вақти Прага дар канори мо ҳастанд ва аз Озодӣ Видео моро мебинанд. Шаҳло Гулхоҷа ҳастам, азизон, чун ҳамеша дар ҳамин вақт бо хабарҳои тоза дар хидмататон. Имрӯз ҷумъа аст, 5 апрел, ва рӯзи ҷумъаи саидро барои ҳар яки шумо шодбош мегӯям ва умедворам, ки рӯзи шумо хуб оғоз шуда бошад. Ташаккур барои ҳамроҳӣ. Ва нахуст, қабл аз он ки ба хабарҳо рӯ биёрем, нигоҳе меандозем ба вазъи боду ҳаво. Ҳавои мо дар Прага аз сӯи обуҳавошиносон абриву гарм пешбинӣ шудааст. Интизор меравад, ки рӯзона ҳарорат ба 19 дараҷа бирасад. Дар Москав ҳавои абриву бебориш дар назар аст. Гармӣ дар давоми рӯз 6 дараҷаро ташкил хоҳад дод. Дар Душанбе бошад, имрӯз ҳаво боронӣ хоҳад буд. Эҳтимол, ҳарорат то 17 дараҷа мерасад. Қарор аст имрӯз дар Душанбе Тоҷикистон ва Қирғизистон масоили марбут ба аломатгузорӣ шудани қитъаҳои баҳсии марзиро баррасӣ кунанд. Гуфта мешавад, ки музокироти дурӯза бо ширкати муовини нахуствазири Қирғизистон Ҷениш Разоқов баргузор мешавад. Рӯзи гузашта сафири Қирғизистон дар Тоҷикистон дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфт, ки ба хотири роҳ надодан ба муноқишаҳои марзӣ ва ҳам ҷилавгирӣ аз хушунатҳо ҳукуматҳо бояд шароити зиндагии мардумро беҳтар карда, масоили ҳалношудаи марбут ба аломатгузории марзи муштаракро ҳал кунанд. Ёдовар мешавам, ки дар пайи муноқишаи 13 ва 14 марти имсол дар марзи Тоҷикистону Қирғизистон ду шаҳрванди Тоҷикистон аз тири силоҳ кушта шуда, беш аз 20 нафар, аз ҷумла се шаҳрванди Қирғизистон, ҷароҳат бардошта буданд. Неъматулло Мирсаидов, коршиноси масоили сиёсии тоҷик, бар ин назар аст, ки Тоҷикистон дар баҳсҳои марзӣ бо Қирғизистон гузаштҳои зиёде кардааст ва минбаъд ҷониби Қирғизистонро зарур аст, ки барои таъмини субот дар ин минтақа ба гузаштҳои розӣ шавад. Вай афзуд, аз соли 2002 ба ин тараф ҷониби Тоҷикистон гузаштҳои беҳисобе кардааст ва Бишкек тавонист дар ин муддат куллия тарҳҳои сохтмони роҳҳо дар ин минтақаро анҷом бидиҳад, вале дар посух Тоҷикистон ба ҳеҷ гузашти Бишкек дар масоили баҳсҳои марзӣ даст наёфт. Мисли ин дар Қирғизистон ҳам сиёсатмадорон ва таҳлилгарону фаъолон ба ҳифзи манфиатҳои миллии кишвари худ пойфишорӣ мекунанд. Гурӯҳҳои саргарм дар Қирғизистон баъди муноқишаи марзиву анҷоми музокираҳо ҳатто муовини нахуствазири ин кишвар Ҷениш Разоқовро дар ҷосусӣ ба манфиати Тоҷикистон муттаҳам карданд, вале таҳқиқи сохторҳои ҳифзи қонун, ки бо дархости парлумон анҷом шуд, ин иттиҳомотро беасос унвон кард. Хуб, агар имрӯз музокироти ду ҷониб дар Душанбе оғоз шавад ва то шурӯи барномаи хабарӣ ҳар иттилои нави дастраси мо шуд, мо ҳатман барои шумо, бинандагони азиз, хоҳем гуфт. Аз ин хотир моро ва суҳбатҳои моро тамошо кунед. Додситонии кулли Ӯзбекистон дар як посухаш ба нашрияи интернетии Газета Уз гуфт, ки шаҳрванди Тоҷикистон Ёқуб Ғафуров, ки барои куштори муассиси театри Илҳом Марк Вайл дар соли 2010 ба 20 соли зиндон маҳкум шуда буд, бо дархости ҷониби Тоҷикистон барои муваққат ба Душанбе таслим карда шудааст. Рӯзи 4 апрел нашрияи интернетии Газета Уз навишт, ки Додситонии кулли Ӯзбекистон дар як посухаш ба ин нашрия дар робита ба боздошт шудани Ёқуб Ғафуров ё Ёқуб Аҳрорзода дар Тоҷикистон бо гумони содир кардани як қатор ҷиноятҳо дар соли 1999 гуфт, ки ин шаҳрванди 46-солаи Тоҷикистон барои муваққат ба Тоҷикистон супурда шудааст. Нашрия менависад, ки Ғафуров 17 феврали соли 2010 бар асоси қарори додгоҳи шаҳри Тошканд оид ба парвандаҳои ҷиноӣ барои куштори барқасдонаи гурӯҳӣ бар асоси адовати мазҳабӣ, суиқасд ба сохти конститутсионии Ӯзбекистон, убури ғайриқонунии марз, сохтакории ҳуҷҷатҳо, таҳия ва нигаҳдории маводи барои ҷамъият хатарзо ва таъсиси гурӯҳи экстремистии мамнӯъ дар хоки Ӯзбекистон ба 20 соли зиндон маҳкум шуда буд. Мақомоти Тоҷикистон, аз ҷумла Вазорати умури дохилии ин кишвар, дар хабари марбут ба боздошт ва ба ҷавобгарӣ кашида шудани Ғафуров ҳафтаи ҷорӣ ба шарти муваққатӣ дода шудани ин шаҳрванди Тоҷикистон ишорае накарданд. Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон дар бораи боздошти Ёқуб Аҳрорзода рӯзи 2 апрел хабар дод. Мақомот гуфтанд, ки ӯ соли 1999 даст ба чаҳор ҷиноят, аз ҷумла дуздиву раҳзанӣ ва гаравгонгирӣ задааст. Ҳоло маълум нест, ки оё худи Аҳрорзода ба иттиҳомоти мақомот розӣ ҳаст ё не ва то куҷо худро гунаҳгор эътироф мекунад. Таҳқиқи ин парванда идома дорад. Аҳрорзода сокини деҳаи Ваҳдатободи шаҳри Ваҳдат аст ва барои ходимони ҳифзи ҳуқуқ бо номи Ғафуров Ёқуб Аҳрорович ва лақаби Ҷинҷак маълум аст. Ва ҳоло рӯ меорам ба як хабаре, ки барои аксари муҳоҷирони тоҷик муҳим аст ва бештари муҳоҷирон аз мо тақрибан ҳар рӯз дар ин бора мепурсанд. Эмомалӣ Раҳмон, раиси ҷумҳурии Тоҷикистон, рӯзи 17 апрел, яъне ҳафтаи оянда, бо як сафари расмӣ озими Русия мешавад. Сафаре, ки муҳоҷирони тоҷик ва аҳли хонаводаи онҳо аз натиҷаҳои он интизориҳои зиёд доранд ва умедворанд, ки раиси ҷумҳур масъалаи беҳбуди вазъи онҳоро бо ҳамтои русаш дар миён мегузорад. Игор Лякин Фролов, сафири Русия дар Тоҷикистон, ба Радиои Озодӣ гуфт, муҳоҷират аз масъалаҳои муҳими сафари Эмомалӣ Раҳмон аст ва дар ин бора ду созишномаи нав ба имзо мерасад. Ҷаноби Фролов гуфт, яке аз ин созишномаҳо дар бораи интиқоли созмонёфтаи муҳоҷирони корӣ аз Тоҷикистон ба Русия мебошад. Сафири Русия ин созишномаро як санади муҳиме ном бурд, ки ба раванди муҳоҷирати корӣ заминаи беҳтари ҳуқуқӣ мегузорад. Бо вуҷуди он ки масъала барои даҳҳо ҳазор хонаводаи тоҷик ва ҳам муносибатҳои байни ду кишвар муҳим шумурда мешавад, сафир Лякин Фролов дар бораи ҷузъиёти ин санад ва пешомадҳои эҳтимолии масъала суҳбат накард. Аммо мақомоти тоҷик мегӯянд, созишнома дар бораи муҳоҷират асосан он муҳоҷиронеро дар бар мегирад, ки аз сӯи идораҳои расмӣ барои кор ба Русия фиристода мешаванд. Як ҳамсӯҳбати мо дар Вазорати меҳнат бо шарти зикр нашудани номаш гуфт, баъд аз имзои созишномаи нави муҳоҷират Русия ба Тоҷикистон рӯйхати мутахассисонеро, ки барояш лозим аст, мефиристад. Аз рӯи он дар Тоҷикистон мутахассисон омода карда мешавад. Баъди омода шудани ин гурӯҳи муҳоҷирон аз ҷониби оҷонсии ба кор таъминкунӣ дар хориҷи кишвар ба Русия интиқол меёбанд, гуфт манбаъ. Ҳамсӯҳбати мо дар Вазорати меҳнат гуфт, созишномаи дуввум мақоми ҳуқуқии намояндагиҳои бахши муҳоҷирати ду кишвар дар Москав ва Душанберо ба танзим меорад. Мақомоти тоҷик дар ҳоле мехоҳанд муҳоҷирон муташаккилона аз тариқи ниҳодҳои зертобеи Вазорати меҳнат ба Русия раванд, ки чунин таҷриба дар гузашта ба чолишҳои зиёде рӯбарӯ шуда буд. Аз ҷумла моҳи марти имсол як гурӯҳ аз муҳоҷирони тоҷик, ки тариқи ниҳодҳои давлатии меҳнат ба Русия рафта буданд, аз афтидан ба шароити ба қавли ғуломӣ шикоят карда буданд. Ҳомиёни ҳуқуқ низ даъват доранд, ки дар сафари президенти Тоҷикистон ба Русия инчунин масъалаи авфи муҳоҷирони кории тоҷик низ ҳал карда шавад. Қаблан мақомоти тоҷик гуфта буданд, ки масъалаи авфи 226 ҳазор шаҳрванди Тоҷикистон, ки аз ҳаққи вуруд ба Русия маҳрум ҳастанд, дар баррасии ҷиддии мақомоти ду кишвар қарор дорад. Ба гуфтаи ҳомии ҳуқуқ Каримҷон Ёров, ин гурӯҳи муҳоҷирон муштоқи кушодани вурудашон ба Русия ҳастанд. Ҷаноби Ёров афзуд, мушкили ҳуҷҷатгузорӣ ва ҳалли масъалаҳои нафақа аз масъалаи дигари бахши муҳоҷират аст, ки ҳалли худро мехоҳад. Ба таъкиди ин ҳомии ҳуқуқ, масъалаи асосии калон ин аз ҳуқуқҳои муҳоҷирон муҳофизат кардан аст, ки то ба ҳол дар як дараҷаи паст ва қариб ба сифр баробар аст. Рӯз ба рӯз ҳоли муҳоҷирони тоҷик бад шуда истодаасту беҳтар не, гуфт ӯ. Дар ҳамин ҳол муҳоҷирони тоҷик аз мақомот дархост доранд, то санади марбут ба муҳоҷирон, ки дар ҷараёни сафари Эмомалӣ Раҳмон ба Москав имзо мешавад, маҳдуд ба як гурӯҳи муҳоҷирон набошад. Муҳоҷирон мегӯянд, ҳамаи онҳо наметавонанд тариқи ниҳодҳои зертобаи Вазорати меҳнат ба Русия раванд ва дар аксар ҳолат маҷбуранд мустақилона роҳ сӯи Русия ва муҳоҷират пеш бигиранд. Албатта, баъд аз сафари Эмомалӣ Раҳмон ба Русия маълум мешавад, ки дар нисбати муҳоҷирон оё сабукӣ пешбинӣ хоҳад шуд ё не. Мақомоти Афғонистон мегӯянд, ҷангҷӯёни толиб дар як ҳамла ба вилояти Бодғиз камаш 20 сарбоз ва маъмурони пулисро куштанд. Абдулазиз Бек, раиси шӯрои вилояти Бодғиз, гуфт, толибон бомдоди 4 апрел ба чанд постгоҳи амниятӣ дар наздикии қароргоҳи ҳукумати ноҳияи Болои Мурғоб ҳамла бурда ва қисми зиёди қаламрави ноҳияро тасарруф карданд. Абдулазиз Бек афзудааст, ки танҳо идораи пулиси ноҳия ва пойгоҳи артиши миллии Афғонистон дар ихтиёри нирӯҳои давлатӣ мондаанд. Ҷамшед Шаҳобӣ, сухангӯи раиси ҳукумати Бодғиз, гуфт, нисфирӯзии 4 апрел ҷанги сахт бо толибон идома дошт ва нигаронӣ ин аст, ки талафот дар байни нирӯҳои давлатӣ мумкин зиёдтар шавад. Толибон масъулияти ҳамларо бар дӯш гирифтанд. Муҳаммад Назир Назарӣ, як узви шӯрои вилоятӣ, гуфтааст, агар ҳукумат барои муқовимат бо ҷангҷӯёни толиб нирӯҳои иловагӣ нафиристад, мумкин аст онҳо пойгоҳи артиш ва идораи пулисро ҳам бигиранд. 3 ҳафта пештар аз ин дар натиҷаи ҳамлаи толибон ба ноҳияи Боломурғоб ва ҷанги якҳафтаина байни ду тараф 50 сарбози афғон кушта шуданд. Муҳаммад Назар Назарӣ гуфт, бештар аз 100 ҳазор сарбози афғон зери фишори ҷангҷӯёни постгоҳҳои худро гузошта хостанд ба Туркманистон гурезанд, вале нирӯҳои туркман монеи вуруди онҳо шуданд. Дар натиҷа, ба қавли ӯ, толибон аксарияти ин сарбозонро асир гирифтанд. Хуб, бори дигар дуруд ба ҳамаи онҳое, ки ин лаҳзаҳо моро тамошо доранд, ва Шаҳлои Гулхоҷа ҳастам аз Радиои Озодӣ бо хабарҳои Тоҷикистону ва ҷаҳон ва боварӣ дорам, ки чанд дақиқа низ бо мо хоҳед буд. Ва дар охири суҳбат ман чун ҳамеша аз қурби асъори хориҷӣ, аз ҷумла рубли русӣ, барои шумо, бинандагони азиз, хоҳам гуфт. Марди тоҷике, ки бар асоси қарори истирдоди додгоҳ қарор буд тавассути ҳавопаймои Екатеринбург Душанбе ба Тоҷикистон парвоз кунад, дучори сактаи қалбӣ шуда даргузашт. Дар ин бора вебсайти хабарии cwa1.ru хабар медиҳад. Дар ин хабар омадааст, ки дар фурудгоҳи шаҳри Екатеринбург судиҷрочиҳо ба утоқи тиббии фурудгоҳи Колцова муроҷиат карда, хостаанд ёрии таъҷилиро барои кӯмак ба як сокини 47-солаи Тоҷикистон даъват кунанд. Дафтари матбуоти фурудгоҳ гуфтааст, ки табибон ба ин мард ёрии тиббӣ расонида, ӯро ба як бемористони шаҳр интиқол доданд, вале дар роҳ ба бемористон ин мард дучори сактаи қалбӣ шуда даргузашт. Судиҷрочиҳо гуфтаанд, ки ин мард бо қарори додгоҳ бояд истирдод мешуд, вале лаҳзаҳои супурдани ин мард ба ихтиёри марзбонон ҳолаш бад шуд. Қарори истирдоди ӯ ба Тоҷикистон рӯзи 2 апрел содир шудааст. Исми ин шаҳрванди Тоҷикистон ошкор намешавад. Ҳомиёни ҳуқуқ мақомоти Русияро барои он интиқод мекунанд, ки аз рӯи шадидтар кардани қонунҳои муҳоҷират шароити буду боши қонунии коргарони хориҷиро сангинтар кардаанд. Ҳоло барои содир кардани ду ва зиёда ҷиноятҳо, ки ба қавли онҳо маъмурӣ ҳастанд, мисли напардохтани пули телефон ё истгоҳи мошин дар ҷои манъшуда, парвандаи онҳо сиёҳ мешавад ва баъди истирдоди ӯ ба ватан давоми 5 сол ҳаққи бозгашт ба Русияро аз даст медиҳанд. Русия барои беш аз 1 миллион шаҳрванди Тоҷикистон макони аслии даромад ва дарёфти рӯзии оилаҳояшон боқӣ мемонад. Мақомот дар Екатеринбург мегӯянд, ки соли 2018 аз қаламрави Свердловск дар маҷмӯъ 2100 муҳоҷири хориҷиро истирдод карданд. Аксари онҳо, яъне 1749 нафар, бо пули худ, яъне 6,5 миллион рубл маблағ билет харида, ба ватанашон парвоз карданд. Ахиран дар Русия пешниҳоди аз ҳисоби худи депортшавандаҳо парвоз кардани онҳо ба ватан баррасӣ мешавад. Дар маҷмӯъ соли 2018 аз Русия 6000 муҳоҷир ихроҷ шудааст. Хабаргузориҳои Ӯзбекистон менависанд, ки ҳайатҳои ҳукуматии ду кишвар дар шаҳри Термизи Ӯзбекистон таҳти раҳбарии нахуствазирони ду кишвар ҷаласаи шашуми байниҳукуматии комиссиони тиҷоративу иқтисодӣ баргузор карданд. Ҳайати Тоҷикистонро дар ин нишаст Қоҳир Расулзода ва Ӯзбекистонро Абдулло Орипов раҳбарӣ карданд. Дар ин нишаст созишномаи тақвияти ҳамкориҳо дар бахшҳои тиҷорату иқтисод, нақлиёт ва мухобирот, энергетика, фарҳанг ва кишоварзӣ ва масоили дигар имзо шуданд. Азия Плюс навишт, ки ҷонибҳо ба афзоиши табодули молу коло, таъсиси корхонаҳои истеҳсоли маҳсулоти саноати сабук ва кишоварзӣ ба мувофиқа расиданд. Мақомоти Тоҷикистон гуфтанд, ки мизони додугирифти молу коло миёни ду кишвар дар 9 моҳаи соли 2018 ба тақрибан 220 миллион доллар расидааст ва дар ҳоли афзоиш қарор дорад. Муносибатҳои ду кишвар дар пайи сафари давлатии президенти Ӯзбекистон Шавкат Мирзиёев ба Душанбе дар моҳи марти соли 2018 комилан тағйир ёфт. Мирзиёев дар ин сафараш гуфт, ки ҳадафи калон то ба 1 миллиард доллар расонидани мизони додугирифтҳои тиҷоративу иқтисодии ду кишварро дорад. Ин ду кишвар, ки созишномаи шарикии стратегиро имзо карданд, ба тавсеаи ҳамаҷонибаи робитаҳо таъкид карданд. Дар сафари Мирзиёев ва ҳайати ҳукуматаш даҳо созишномаи ҳамкорӣ дар соҳаҳои мухталиф имзо шуд, вале коршиносон лағви раводиди сафар ба муддати 30 рӯз миёни ду кишварро муҳимтарин дастоварди ин сафарҳо медонанд. Ва як гузориши, аниқтараш як хабари ҷолиби дигари варзишӣ низ ҳаст. Даромади солонаи ҳамлагари мунтахаби Аргентина ва Барселонаи Испания Лионел Месси дар байни ҳамаи футболбозони ҷаҳон аз ҳама баланд дониста шудааст. Дар ин бора ТАСС хабар додааст. Рейтинг тамоми даромади футболбозон, маош, ҳама гуна мукофоти пулӣ, қарордодҳои рекламавӣ ва ғайраро дар бар мегирад. Дар мавсими ҷорӣ даромади умумии Месси 130 миллион евроро ташкил медиҳад. Мақоми дуввумро ҳамлагари Ювентуси Италия ва мунтахаби Португалия Криштиану Роналдо бо 113 миллион евро касб намудааст. Ҳамлагари ПСЖ Фаронса Неймари бразилиягӣ дар ҷойгоҳи севум аст, беш аз 91 миллион евро. Антуан Гризман, футболбози Атлетикои Испания ва мунтахаби Фаронса, ки 44 миллион евро мегирад, дар мақоми чаҳорум ва Гарет Бел, ҳамлагари Реали Испания, бо беш аз 40 миллион евро дар мақоми панҷум қарор доранд. Ва агар ин хабар барои шумо ҷолиб буд, пас метавонед ба cw.озодӣ.org, вебсайти расмии мо, рӯ биёред ва дар он ҷо тафсилоташ ҳаст. Ва акнун нигоҳе меандозем ба қурби асъори хориҷӣ. Тибқи қурби асъори хориҷӣ, ки аз сӯи Бонки Миллӣ барои имрӯз таъин шудааст, 1 доллар ба 9 сомониву 43 дирам, 1 евро ба 10 сомониву 60 дирам ва 1000 рубли русӣ ба 144 сомониву 40 дирам хариду фурӯхта мешавад. Яъне нисбат ба як рӯзи пеш қурби рубли русӣ андаке поинтар аст. Ва сипос мегӯям, бинандагони азиз, ки тӯли тақрибан 15 дақиқа моро ҳамроҳӣ кардед. Бо хабарҳои бештар аз ин ман шуморо дар суҳбатҳои баъдӣ мунтазир мешавам, дар тақдими сархатҳои рӯз, ки баъди камтар аз 30 соат дигар тақдими шумо мешавад, ва ҳамин гуна дар барномаи хабарии Радиои Озодӣ, ки соати 1 бо вақти Прага, соати 2 бо вақти Москав ва соати 4 бо вақти Душанбе метавонед моро дар пахши мустақим дар Озодӣ Видео тамошо кунед. Ва агар то он вақт видео, хабар ва ё акси ҷолибе доред, ба Радиои Озодӣ бифиристед, мо ҳатман онро пайгирӣ хоҳем кард. Рӯзи хуб дошта бошед.